салом алейкум ҳамватанони азиз, номи ман Айюб. ин рӯзо чӣ рӯзои сахте буд дар границаи Тоҷикистону Қирғизистон. мо мардуми шариф Тоҷикистон бояд ин рӯзоро аз ёдмон набароре. мардуми қирғиз ин душмани мо нест. мардуми қирғиз бо мо ҷанг кардан намехоҳанд. ҳамватанони азиз, ин мо намехоҳем. душман як нафар аст, и временный президенти Қирғизистон. мардуми тоҷик, душмантонро бишносем. и президенти Қирғизистон аст. и зидди миллати тоҷик аст. мо дар таърих бо ягон кас ҷанг кардаги нестем. касе ки бо мо нападат кардаги аст, мо ответни удар додаги ҳастем. мардуми тоҷик, бо мегӯм, душмани асоситонро бояд шумо бишносем. ки аст? вақти соатиш мешава, ман гарантитон метавам, ин одам накалени меғалта бахшиш мепурсад. ин рӯзо мардуми тоҷик хун гирья доранд, не ки хоино байрақи Қирғизистонро дар даст гирифта зидди Тоҷикистон хандида гаштанд. мара барои як чим қаҳр мекунад ки ин чӣ рӯзои сахте ки буд. дар видеошон, дар прямой эфиршон мегӯянд ки просмотр камос, лайк бимонед. Муҳиддини Кабирӣ, яъне бо Муҳиддини лайф дар комментариҳо лайка бимонед, комментариҳо бинависед, Тоҷикистон бояд дод. Муҳиддини Кабирӣ, лаънат ба твори шаҳрванда, лаънат. вот барои чӣ Исоқов Айюб зидди ту рафтеса, барои як бандит дидесем, гуфтесам мардуми қирғиз. тамоми прокурора пеши одамда накален мондагианд. депутатора, губернаторора тизо намекашед. хай мо садои мардум группаи 24 Муҳаммад Иқбол, хай ёра мо як мусулшон бигем, хай як барои $1, $2 кора кесан. ту чӣ? изо намекашед? мо ҳеҷ вақт бояд додагӣ нестем. ба худо қасам мехӯрам, иманам аз кофир боша. агар фармон боша, ай президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, просам ки ду шавар дора ба пеш бига. 2 ҳафтада дар кабинет и бандит мо байрақи Тоҷикистонро хоҳем зад. иманам аз кофир боша. ту хе таъна назан. негодяй. ҷавоб метӣ. Вадимуш, совети ту мода даркор нест. совети ки ту додеси, як совети мусори ту мода даркор нест. мо политик дорем. ин проблемаи тоҷики қирғиз аст. ира мо худмон решатш мекунем, крупный стол. хоино, ин рӯз бояд шумо бояд хаб кунед, барои ки шумо террорист ҳастед. шумо хужи қирғиз ҳастед. Муҳиддини Кабирӣ, ту боз Исоқов Айюба чумшоҳӣ кардӣ. ту боз тупой буданта ишон додӣ. Муҳиддини Кабирӣ, ман гуфтам, бо мегӯм, ман пома дар хиртиқи ту мемонам. лаънат ба ту. бимбирай рӯста. беватан. шумо оромии миллата намехоҳед. мардуми тоҷик, ман гуфтам, бо мегӯм, лекин шумо мара бовар намекунед. ин хоино оромии миллати азиз моро намехоҳанд. ё пешравии ҷумҳурии Тоҷикистонро намехоҳанд. ё зид ҳастанд. шумо бояд бовар кунед. шумо бояд дӯст ай душман. мардуми тоҷик, як хатои мо ҳам аст ки мо бояд дӯст ай душман бояд мо фарқ кунем. ҳамватанони азиз, бас аст имрӯз. зинда бошед ҳамватанони азиз.